салом алейкум, хуш омадед ба канали хушнос Ширин Ибронова. ва зиёд саволҳо ба ман дода шуданд ки оиди гражданини Россия шудан, шаҳрванди Русия шудан. ман барои ҳавай ба шумо боз такрор мекунам ки вақте ки то шаҳрванди Русия шудан, аввал РВП мегиред 3 сола, баъд вид на жительство, баъд гражданство. ман як видео кардам оиди РВП, рақами 1 мондам ва дар канали ман зиёд оиди РВП, вид на жительство, гражданство видео ҳаст, метавонед бинед. ва боз нав як видео кардам барои РВП ва рақами 1 мондам, дуюмаш барои вид на жительство рақами 2 мондам ва рақами 3-аш анами шаҳрвандӣ мешавад, гражданство мешавад. ман барои ҳавай ба саволҳои шумо имрӯз ман ҷавоб медиҳам ки чӣ хел шаҳрвандии Русияро гирифтан мумкин, ба кадомро, дар асоси кадом ҳуҷҷатҳо. ва метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. саволҳои худро фақат дар комментария поёни анами видео нависед, ман ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. мабодо ягон хатогии техникӣ дар комментарияи ман дар поёни видео бошад, сарфам нарафтед, савол нависед, ман ҷавоб медиҳам, пурра карда ба шумо мефаҳмонам. киҳо метавонанд шаҳрванди Русия шаванд? яъне нафароне гуфтем РВП доштанд, аз РВП вид на жительство споридан, яъне РВП муҳлаташ 3 сол аст, аммо нафароне ки 8 моҳ зиёд РВП доранд метавонанд ки вид на жительство гиранд, ва нафароне ки ҳастанд ки вид на жительство доранд метавонанд ки ба шаҳрвандӣ яъне ҳуҷҷат супоранд. киҳо метавонанд тезтар шаҳрванди Русия шаванд? нафароне ки зан ё шавҳари онҳо шаҳрванди Русия ҳаст, ё ки фарзандони ноболиғ, кӯдаки ноболиғ доранд ва аз рӯи падар ё модар, яъне ки инҳо асосҳои асосиянд, ва нафароне ки мутахассисони масалан гирем соҳаи тиб ҳастанд, онҳо вид на жительство доштанд ва барои шаҳрвандӣ ҳуҷҷат супоридан, ба онҳо тезтар шаҳрвандии Русия дода мешавад. ва нафароне ки переселения ба программаи переселения аз ҳамон ватани худ меоянд, яъне ки масалан аз Тоҷикистон дар ҳамин программа шомил шудан, ба онҳо иҷоза додан ва ба Русия омадан, онҳо РВП мегиранд. баъди РВП масалан имрӯз РВП гирифтан, метавонанд ки ҳафтаи дигар ҳуҷҷатошона барои шаҳрванди Русия супоранд, тезтар шаҳрванди Русия мешаванд. ман дар бораи переселения буд навигариҳо дорам, навигариҳое ки ҳамин сол 2021 шуд. дар видеои дигарам ҳатман ба шумо пурра мефаҳмонам. ҳозир ин видеоам фақат дар бораи шаҳрвандии Русия. ва ҳаминро гуфтаниам ки нафароне ки фарзанди ноболиғ доранд, масалан занҳое ки шавари онҳо граждании Русия аст, фарзанди ноболиғ доранд, онҳо РВП дошта бошанд, метавонанд ки вид на жительство нагирифта дарав ҳуҷҷатҳои худро барои шаҳрвандии Русия супоранд ва онҳо дар муддати кӯтоҳ 3 моҳ 4 моҳ шаҳрвандии Русияро мегиранд. ва кадом ҳуҷҷатҳо пурсидед барои гирифтани шаҳрвандии Русия? боз мегӯям, такрор мекунам ки чӣ хел РВП вид на жительство гуфтам, ҳуҷҷатҳои худро перевод тарҷума мекунед. масалан шаҳодатномаи ахди никоҳ, ЗАГС, паспорт, загранпаспорте ки аз он давлат меед, масалан аз Тоҷикистон, ваям перевод бояд бошад. агар диплом дошта бошед аз Русия, вая перевод намекунед, тезтар инро ба назар мегиранд. агар аз Тоҷикистон бошад, ҳатман перевод мешавад, мабодо агар мутахассис бошед. ва госпошлина, яъне боҷи давлатӣ аз 3,500 рубл то 5,000 рубл, сурат 3,5 ба 4,5 я 4 дона. ва забони русиро имтиҳон месупоред, сертификати забони русӣ ҳатман бояд бошад. ва ғайри ин боз ҳуҷҷатҳое ки агар дар дасти шумо ягон ҳуҷҷати иловагӣ бошад. ҳастанд ки одамо варзишгар ҳастанд, масалан спортсмен ҳастанд, ягон грамотаҳо доранд, ягон дипломҳо доранд, бошанд, марҳамат, метавонед ки ҳамроҳи ҳуҷҷатҳои худ супоред. 2 экземпляр ариза ё анкета мешавад. дар ҳамон фақат гапи дурӯғ нанависед, фақат гапи ҳақро нависед, чунки метавонанд ки бо сабаби як дурӯғ шуморо аз гражданство маҳрум кунанд. ва нафароне ки бо ақди никоҳ, агар шумо гражданство шуданед, ҳаминро донед ки ақди никоҳи шумо қонунӣ бошад ва дар як суроға зиндагонӣ кунед. агар мабодо тафтиш баранд ки шумо дар ҳамон суроға бо ҳамон нафаре ки ақди никоҳи қонунӣ карде зиндагонӣ надоред, шаҳрвандӣ шуморо отказ мекунанд, яъне ки намедиҳанд. ва ҳамаи ҳуҷҷатҳоро ман гуфтам ва метавонед ки аввал навбат гиред, баъд навбати шумо ки омад, ҳамон ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда бурда месупоред. дар гирифтани шаҳрвандӣ аз духтур намегузаред, фақат дар РВП вид на жительство аз духтурҳои махсус мегузаред, дар гирифтани шаҳрвандӣ умуман аз духтур намегузаред.
фақат анами ҳуҷҷатҳои лозимаро яъне ҳамаашро ҷамъоварӣ карда бурда месупоред ва интизор мешавед. муддати 3 моҳ 4 моҳ бояд ки яъне ки ба шумо шаҳрвандӣ диҳанд. агар ки надодам бояд равед сабабашро фаҳмед. агар отказ кардан рад кардан бояд ки қарор диҳанд ки ба кадом асос шуморо рад карданд. агар рад ки накардан ба шумо шаҳрвандӣ медиҳанд ва баъдан боз ҳуҷҷатҳои лозимаро перевод карда месупоред барои гирифтани паспорти Федератсияи Русия, паспорти сурх. агар саволҳо бошад дар комментария дар поёни ҳамин видео боз такрор мекунам нависед. ман ба воситаи телефон имконият надорам ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб диҳам. метавонам ҷавоб диҳам дертар. дар ҳамин комментарияҳои ҳамин ютуб тезтар ҷавоб мегиред. лайк гузоред, класс монед то ки ҳам видеои мо барои ҳамватанонмон раванд, ҳамватанон бинанду истифода баранд. чунки зиёд ҳамватанон занг мезананд, саволҳо медиҳанд ва ман имконияти ба онҳо ҷавоб додан надорам. хуб мешуд ки ҳамин видеоҳоро бинанду истифода баранд. бо мо бошед. хоҳед ки видеои ман автоматически ба шумо равад, марҳамат обуна шавед, аъзо шавед, подписат кунед. ҳамаи видеои манро пурра метавонед ки бинеду истифода баред. дар амони худованд бошед.